Karşıyınca aynakı megin. Subhanallah. Вау. Это которое колесо? Сзади, что ли? Заднее левое. салом алейкум ака. Хай мақсад мо ягон хеле публични нестем, не ки ҳами бачаҳои ёшла, бачаҳои ёше ки калонтарора гӯш намекунанд. Муи сарам намонда ай насиҳата, баъзи насиҳата нестем, не ки илтимосто мекунем. Шаҳри мардум аст. Чандин ситуатсияда ғалбидагем. Мақсадам ҳамеае ки ҳами каршеринги паданаъалата ҳай накунем. Мошин гирен, бирен ватанда мошин бигирен, ҳай кунен. Ана уҷа чӣ гапе кишид? ҷавобша ҳамуҷа метем. ҳозир иҷа ППС отдельно омад, Аллоҳ шоҳид аст. ППС отдельно омад, ДПС отдельно омад. Усбобара бигията, ин усбобара зад. Электрикиш отдельно, электрикиш отдельно омад. Ҳамаш 600,000 нархи столба кати свету лампаш 1,5-2 миллион Toyota Camry. Эҷа шеринара мега модарҷон мебинад. Дар ягон чизана ба меган модарҷон мебинад, лекин видеоро тамошо мекунад, реагировать намекунен шумо. Илтимос, ягон гапи баланд зада бошум бахшишу, не ки илтимос бачаҳои ёш эҳтиёт кунем.